ва бехавфу хатар таманно мекунам. Хуб, суҳбатро идома медиҳем. бале. дар бораи писар пурсидам, гуфтед ки писар яъне нозашро дар назди модараш мекунад. Душвор аст як писарро тарбият кардан? ба фикри ман албатта душворӣ дорад, чунки он ягона аст ва хоҳӣ нахоҳӣ дилат ба ӯ бисёртар месӯзад, ба ӯ аҳамият зиёдтар медиҳӣ. вазъияти дигар чӣ хел гӯям, ба ҳама ин душвориҳо нигоҳ накарда ман мекӯшам ки вайро ба варзиш бидиҳам, аз рӯи масъалаи китобхониаш аҳамият диҳам, барои мактабу дигар чизояш ками сахтгирӣам мекунам, гарчанде ки дилам месӯзад ва душворӣ аз ин дорам. ба ҳар ҳол натиҷа медиҳад, самар медиҳад ва мегӯянд ки дӯстдорӣ аз ҳад зиёд ояндаи кӯдакро хароб мекунад. ин хелам ҳаст. Чунки дӯстдорӣ аз ҳад зиёд ӯро намегузорад ки мустақил бошад, ӯро намегузорад ки масъалаҳои зиндагиашро худаш ҳал кунад. ба ҳамин хотир ӯ аллакай раҳгӯ мезанад дар зиндагӣ. барои ҳамин албатта кӯдак, Конфутсий мегӯяд ки кӯдак то 12 солагӣ, на кӯдак то 9 солагӣ шоҳ асту волидайн каниз ғулом. баъд аз 9 солагӣ яъне то 18-20 солагӣ волидайн шоҳ мешаванду кӯдак ғулом. ва баъд аз 20 солагӣ ҳарду рафиқ. шояд ки дуруст аст ин фалсафаи Конфутсий. ба ҳар ҳол ман фикр мекунам ки зиндагӣ бояд тартиб дошта бошад, қоида дошта бошад. як чиз дигар, Шуҳрат гуфт ки 47 сола. бале 47 сола, вале боваратон мешавад Шуҳрат мисли ҷавони 30-32 сола аст. гарчанде ки мӯи сарам ками сафедам шудааст. хайр ҳозир ҷавонҳои 30-32 сола ҳам мӯи сарашон каме сафед аст. бемӯи ҳам ҳастанд. бале, мисли ман. воқеан ман ҷиддӣ мегӯям, Шуҳрат ҷавони 30-32 соларо мемонад бо вуҷуди он ки дар таги 50 аст, 3-50. ва баъди 3 сол юбилеи Шуҳрат раҳматуллоев баргузор мегардад ва ҳамин калимаи юбилеи шуморо ғамгин намекунад. вақте ки юбилей мегӯянд, ман худамро пири 70 сола ҳис мекунам. ҳамеша ин ғамгин мекунад рӯзи таваллудҳо ва аз он мефаҳмӣ ки ва боз юбилей бошад. агар худованд ба он рӯз бирасонад, мебинем вақт нишон медиҳад. Шуҳрат, ман боварам намешавад мо дар бораи асрори ҷавониҳои шумо баъди чанде ҳарф мезанем ки чаро ин қадар ҷавон мондед. масалан шикам надоред, шиками пур аз чарбу гӯшт надоред, яъне бисёр ба таври миниатюри шумо худро нигаҳ медоред. асрори инро мепурсем, ин як. ва дуввумаш, моро тамошо мекунанд имрӯз ғайр аз гӯш кардан тавассути шабакаи Азия Плюс ТВ дар YouTube. ман ба тамоми бинандаҳо инак дуруд мегӯям, бинандаҳое ки дар тамоми дунё тавассути YouTube моро тамошо мекунанд, махсусан ба муҳоҷирони меҳнатие ки ин замон бо мо ҳастанд. салом бар шумо ва ман саломи Шуҳратҷонро ба шумо мерасонам. шумо метавонед ба тамошобинон салом бигӯед. ба куҷо салом гӯям? ба ин ҷо. бале. салом ба ҳама ки ҳозир моро дида истодаанд. дуруд ба шумо, саломатӣ ба шумо, умри дароз ба шумо, муваффақ бошед. баъди чанде бо Шуҳратҷон суҳбатро идома медиҳем атрофи корҳои эҷодиаш, атрофи кор дар театр, дар синемо ва дар дубляж. албатта бо мо бимонед. саволҳои худро ирсол доред ба вайбери мо 8840107 рақами вайбери мо аст. ва касоне ки дар хориҷи мамлакат моро гӯш мекунанд, пеш аз он ки вайбери моро пайдо кунед, аввал шумо плюс 992ро бигиред, баъд 8840107 саволи худро ба Шуҳратҷон равон кунед. телефони ҳамеша фаъоли мо дар хидмати шумо аст 44 6 107 107. занг бизанед, бевосита саволи худро ба Шуҳратҷон бидед, зеро Шуҳрат ҳар рӯз меҳмони мо нест. имрӯз чӣ рӯзе шудааст ки Шуҳрат ба меҳмонӣ мо омадааст? сипос мегӯем. баъди чанде суҳбатро идома медиҳем. бо мо бимонед. ширкати Гелос мега мағозаи либосу пойафзоли туркиро дар шаҳри Душанбе мекушояд. бахшида ба кушодашавӣ аз 1 то 7 июн тахфифи 30% ба ҳама молҳо. ин гуна нархҳои дастрасро аз ягон ҷой намеёбӣ. либосро тӯҳфа мекунему ҳам маблағатро бармегардонем. дар мега мағозаи Гелос зиёда аз 40,000 либоси мӯднок барои тамоми оила ёфт карда метавонед. аз хотир набарор, танҳо 7 рӯз аз 1 то 7 июн либос барои мардҳо, занҳо ва кӯдакон. либос дар Гелос. суроғи мо рӯбарӯи Садбарг, собиқ мағозаи олами китобҳо. телефон барои маълумот 190.
ширкати Гелос мега мағозаи либосу пойафзоли туркиро дар шаҳри Душанбе мекушояд. бахшида ба кушодашавӣ аз 1 то 7 июн тахфифи 30% ба ҳама молҳо. ин гуна нархҳои дастрасро аз ягон ҷой намеёбӣ. агар ёфтӣ, ҳам либосро тӯҳфа мекунему, ҳам маблағатро бармегардонем. дар мега мағозаи Гелос зиёда аз 40 000 либоси мӯднок барои тамоми оила ёфт карда метавонед. аз хотир набарор, танҳо 7 рӯз аз 1 то 7 июн либос барои мардҳо, занҳо ва кӯдакон. либос дар Гелос. суроғаи мо рӯбарӯи Садбарг, собиқ мағозаи олами китобҳо. телефон барои маълумот 190. сарпарасти барномаи дурбин ширкати Гелос мега мағозаи фурӯши пойафзолу либоси туркии мардона, занона, бачагона ва барои наврасон аст. дар рӯбарӯи Садбарг, иморати нав, қабати дуюм, назди гузаргоҳи зерзамини собиқ бинои олами китоб. сар бизанед ва либосҳои мавсимиро бо нархҳои арзон дастрас ба бар карда ҳар бегоҳ дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ҷилва бизанед. барои худ ва азизонатон либос интихоб кунед. ман дар бораи умуман сину соли шӯҳрат пурсидам. шӯҳрат гуфт ки 3 кам 50, яъне дар зери 50 солагӣ қарор дорад, зери ҳамин син қарор дорад. ва асрорашро бигӯед ки чи аст асрораш, чаро шумо ин қадар ҷавон мондед. зуд зуд фош кунед ин асрорро. ман дар зеҳнам навишта мекунам ва аз рӯи дастури шумо амал хоҳам кард. ягон дастур нест, Орзуҷон.
рости гап ягон дар ҳақиқат ягон дастуре надорад. Ин як чизи хунӣ аст албатта, чун падари ман ки ҳозир таги 70 расида истодааст, худо умраша дароз кунад, лекин ба ӯ менигарам, мегӯям як 55 мумкин таги 60. бале ирси меросӣ бошад. ҳунарманди бисёр бориз барҷаста ва писандида Асланшоҳ Раҳматуллоев падари шӯҳрат аст. Инро бисёриҳо медонанд. Ҳамон ҳунарманде ки мегӯяд аз гуноҳат гузаштам. Ҳозир моро гӯш карда истодааст, ҳам хона роем як ду гапи нағз мешунавем да. ва ногуфта намонам ки ҳамсари Асланшоҳ Раҳматуллоев Соҷида низ ҳунарманд аст, ҳунарманд ва рӯзноманигор аст. ман бо Соҷида чандин суҳбатҳо анҷом додам, бо Асланшоҳ падари шӯҳрат чандин суҳбатҳо анҷом додам ва медонам ки шӯҳрат дар оилаи зиёӣ, яъне интеллигентсия ба воя расидааст ва дар сарчашмаи ин оила як зане меистад ки инсони таърихӣ аст, ходими сиёсӣ, чеҳраи барҷаста ва шахсияти бисёр муҳим барои Тоҷикистон. ин Низорамо Зарипов аст, модарбузурги шӯҳрат. бале дуруст қайд кардед. ҳоло чӣ тур ҳастанд? шукри худо хуб ҳастанд, нағз ҳастанд. дирӯз як ҳафтаи пештар бо телефонӣ тамос гирифта будам, аҳволаша пурсидам. ҳар саҳар хеста қадамҳояша ҳисоб мекунад, машқ дорад. мепурсам чанд ҳазор қадам рафтам, ин кардам гирди ҳамун ҳавлияшо, машқҳои гирди боғчаашам. он гулҳои садбарг ҳанӯз ҳам ҳастанд? гулҳо ҳоло ҳам ҳастанд. он кати чӯбинам ҳаст, ҳамаш ҳаст ва гирди ҳамун гулҳои зебояш давр мезанад. саломатиаш шукр хуб аст. соле ки мо вохӯрда будем каме биниши чашмонашон коҳиш ёфта буд. ҳоло чӣ гуна аст вазъият? ҳоло ҳамин хел вақте дароям аз хона аз салом мегӯям, мамҷон гӯям, мамҷон, ман мегӯям фақат мамҷон. лекин наздиктар ки оям мешиносад, ки наздик вақте дар наздик будан мешиносад, мебинад. хуб аст. ҳарф занӣ ҳамаш қавӣ аст, мисли пеш, хотирааш ҳам қавӣ аст, бисёр хуб аст. ба чанд даромаданд Низорамо Зарипова? шукр ба 97. умрашон дароз. ило 100 сола қайд кунем бо ҳам. бигзорад 100 ҳам бигзорад, зеро ин қадар меҳнате ки карданд ҳақ доранд ки зиндагӣ бикунанд. як рӯзе ман дар масъалаи дарозумриашон як ҳамин хел аз дур карда, худо умротон дароз кунад, мамҷони ман ин шумо яктам хел карда гуфт, эҳтимол намедонам аз чӣ бошад ки худашон гап кардам, ки аз оне бошад ки ҳар вақте ки як кори хубе мекунӣ дар тамоми зиндагият, як кори неки ё хайре мекунӣ, ё чизе мекунӣ, ҳамон кас ҳамоша чӣ мегӯяд? аз сидқи дил мегӯяд ҳамон шахс, ҳамон одам ки худо умри фалона дароз кунад, саломатиша хуб кунад. шояд ҳамин умр дароз кунаду саломатиаша хуб кардан маро то 90 тодаги 100 расонд. яъне таъсири дуо. якун ин маъно надорад ки бисёр хайру некиҳои хуби бисёр кардааст. таманниёти одамҳо, таъсири дуо, ин ҳама як нерӯ аст. бале, ин ки вақте сидқона меравад, эҳтимол инам ҳаст сабабаш. бале. ва як чиз дигар дар бораи сину соли шумо ҳарф задем ва ёдам ҳаст ки як бор ба кадом як кас бубахшед, як занги телефони аст, қабул мекунем, баъд идома медиҳем суҳбатро. алло, салому алайкум. салому алайкум. ваалайкум барсалом, худро маърифӣ кунед. ман азиз аз шаҳри Исор меҳмони шуморо хушомадед мегӯям. азиз ҷон, баландтар гап занед ҷонам. ана меҳмони шуморо хушомадед мегӯям. аввал баъд меҳмони шуморо як чӣ гуфтанӣ доштам. бифармоед. ана ба фикрам кинои ҳидоятда ана самирда ҳамин кас овоз додагӣ аст, ана ё не? шӯҳрат. бале. дар ҳамин порчаи кино каме бошанд я 4 мисра ҳала ягон тақлид канад барои мо. ҷолиб аст. беҳад ҷолиб, ҳамроҳи Зуҳро Хатиб беҳад ҷолиб овоз додагиам. пандова беҳад баҳои баланд мекунанд шахсан манда. азиз ҷон, албатта мо хоҳиши шуморо ҳоло иҷро мекунем. ташаккур барои занги телефонӣ. ҷонам, хуб, акнун мо хоҳиши азиз ҷонро иҷро мекунем. иҷро мекунем. ҳамин суҳбат кардани мо ама худаш ҳамон монанд ба Сами аст, вале ба образ дароед камак. образ дароед мунҷа бисёр образи бубахшед марамад. бисёр гӯям, яъне ки чихел ба таври ҳаҷваш зиёд ки ҳаст ва ҳар як нозҳое ки худи қаҳрамони он филм дорад,
ва аз рӯи он қаҳрамон мо кору фаъолият мебурдем ва барои ҳамин инҷа бисёр хуб мебуд ки агар мо як мониторе медоштем ки қаҳрамони шумо ошиқи духтаре ҳаст. ошиқи духтаре бисёр як чизи шайтонии дуруягӣ як ҳамин чизо дорад. характун биёед як лаҳзаи ошиқонашро метавонем бозӣ кунем, як лаҳзаи ошиқонашро ки ду ошиқ ба ҳам меоянд, масалан бо макру ҳила мехоҳад. як занги телефони аст қабул мекунем, баъд мегузорем ба ин. алло, салому алайкум. салом алайкум. дуруд бар шумо, худро маърифӣ бикунед ва саволро ба Шӯраҷон пешкаш дозед. ман Аҳлиддин ҳастам, Ордуҷон. Аҳлиддин ҷон, ман шуморо шинохтам. ҷонам, шумо хубед? бад бошад каҷон, ман ҳамин рӯзи ҷумъа барои шумо муборак мегӯям. сипос, бар шумо ҳам муборак. беҳтарини дӯстдоштатарини мане медонед ка. ташаккур, сипос Аҳлиддин ҷон. ман имрӯз шӯҳрат овоз чашидам беҳад хирсанд шудам. сипос. Ташаккур. дар наврӯзи қати акай шӯҳрату акай хуршед я ҳамкорӣ доштем дар вокзал. аҳа, бале бале буд. ҳамонро бигӯм ки ҳамун таъсирот чун ҳамун наврӯзи ҳамун вокзал чӣ монда бошад. албатта мепурсем. Аҳлиддин ҷон, сипос ҷонам. саломат боша. ҳама шунавандаҳои шуморо салом мегӯм. ва итон муборак шава, иди қурбон ҳама каса хонамо бӣ. албатта меоем. ташаккур Аҳлиддин ҷон, сипос барои занги телефонӣ. омода шавед, рӯзи ид меравем ҳатман. марҳамат, акнун ҳамун лаҳзаи ошиқонае ки бо қаҳрамони филм доштед, дар чизе ки азиз хоҳиш кард. азизҷон, рости гап дар хотирам нест аниқ кадом ҷои он лаҳзаҳо ман намедонам. агар овозро вай кунем. қаҳрамони шумо маккор аст? маккор аст бисёр. биёед пас. озуҳроҷон, вақте ки туро ман мебинам, чашмонам анор бар ин булуғ зада мепарад. ҳамин хел жанр меравад. боз чӣ гуна аст? ҳангоми қару ғазаб чӣ гуна мешавад? мегӯяд вай бисёр ҷазобияти бозии ҳархела дорад, мисли Миронов. масалан вақте қару ғазаб чӣ гуна мешавад ин қаҳрамон? қару ғазабам надорад. надорад, яъне дар ҳама ҳолат. ғазаб ҳамаш болоӣ аст. яъне ки ба истилоҳи русӣ гирем переборҳояш зиёд аст, яъне ками зиёдатӣ мекунад. зиёдаравӣ мекунад. зиёдаравӣ ки мекунад. мо аз ҳамин ҷо як занги телефони дигар аст. алло, салом. салом алайкум, рӯз бахайр акай. рӯзи шумо бахайр. баландтар ҳарф бизанед. бале, ташаккур мекунам ба шумо ки акай Шӯҳратшон Раҳматуллоев даъват кардем ба ин барнома. хеле хушҳол шудам рости гап ва ман зиёд хушам меояд аз он баъзе дар филмҳо дар дубляж овоз додам ва ҷое мешавад ки нақши одами мастро бозӣ мекунанд ва аз Шӯраҷон хоҳиш мекардам ки як латифа гӯянд ва дар онҷа ҳатман як нақши одами маст боша, яъне ки чӣ хеле ки дар филмҳо мегӯям, яъне бо овози одами маст, бо овози одами маст, ҳамин тавра? ҳамин ба як лаҳҷае ки сухан мегӯям, ой бародар ба ман ҳам рез. аҷаб пешниҳоди зебое додед шумо ва барномаи моро бо ин пешниҳоди худ рангин кардед. садсола шавед. сипос бар шумо. зинда бошед. ташаккур. акнун латифае ё ин ки агар латифа ҳам набошад бо садои одами маст? бо садои одами маст. саволҳои шумо инҷо аҷиб буданд. рости гап бо садои як кас дар болои дарахт ҳамин чӣ гӯям болои дарахт баромада истодааст, мебарояд болотар мебарояд, мехоҳад ки азам шохчаҳои болотараш ягон чизе гирад ё чи ягон меваи хубе аст, яке болотар меравад ки ҳамин дарахт ғиҷ мекунад, фаҳмо ки ҳозир мешиканад. ғайбат болотар мебарад, ғиҷ мешавад. чӣ гап шуд? боз нав боз камтар дигар боз як нафас рост мекунад ки боз ғиҷ мешавад. بعد دوست میگه یگون کس هست باید با غیج یگون کس هست خیج یوریدید بس صدا بولو یوریدید یگون کس هست بعد یک کس میگه که هست آواز یک ندایی از دوری میاد میگه هست بعد میگه یوریدید من شرط دارم چی شرط داری؟ میگه شرطم این که خوبی میکنی نیکی میکنی با راه بیزیب نمیروی این میکنی آن میکنی همیشه هر که لب میخندد این همچون انسان زندگیت رو پیش میبری دیگر چیزای نیکی و چیزای خوبی زندگی رو گفتار میگیرد همون نیدا و میگه میبخشید یکون کسی دیگه هست.
шуҳрат овози одами мастро накардед. накардам, чунки ман ҳамин маънои гапи ино дорад ки масти он қадар ба ҷои хубиам намебарад. биёз ҳамина накунем дар ҳамин рӯзи не ба ҳар ҳол биёд фарқаш чӣ кадом рӯз аст? арзуҷон гуфти ҳамун рӯзҳо маляю ти ба ман иқадар гаранг накун. ман шуморо гаранг намекунам. ман барон омадам ки инҷа як пиёла чой кани чой хайр, ин як маҳорати актёрии шӯҳрат буд. баъди чанде суҳбатро идома медиҳем. дӯстони азиз, бо мо бимонед ва кайф кунед. ширкати гелос мега мағозаи либосу пойафзоли туркиро дар шаҳри душанбе мекушояд. бахшида ба кушодашавӣ аз 1 то 7 июн тахфифи 30% ба ҳама молҳо. ин гуна нархҳои дастрасро аз ягон ҷой намеёбӣ. агар ёфтӣ, ҳам либосро тӯҳфа мекунему, ҳам маблағатро бармегардонем. дар мега мағозаи гелос зиёда аз 40 000 либоси муднок барои тамоми оила ёфт карда метавонед. аз хотир набарор, танҳо 7 рӯз аз 1 то 7 июн либос барои мардҳо, занҳо ва кӯдакон. либос дар гелос. суроғи мо рӯбарӯи садбарг, собиқ мағозаи олами китобҳо. телефон барои маълумот 190.
ширкати Гелос мега мағозаи либосу пойафзоли туркиро дар шаҳри Душанбе мекушояд. бахшида ба кушодашавӣ аз 1 то 7 июн тахфифи 30% ба ҳама молҳо. ин гуна нархҳои дастрасро аз ягон ҷой намеёбӣ. агар ёфтӣ, ҳам либосро тӯҳфа мекунему, ҳам маблағатро бармегардонем. барномаро идома медиҳем. шуҳратманд мехоҳам дар бораи ҳамон чорабинии оммавӣ фарҳангӣ ҳарф бизанам ки аҳлиддин занг зада пурсида буд. яъне бардошти шумо чӣ гуна аст аз ҳамон чорабинӣ? бениҳоят олӣ буд, чун наврӯз барои ҳама як хушӣ меорад, як хурсандӣ меорад ва мо хушбахтона дар ин чорабинӣ бо ҳамроҳи Хуршед Мустафоев ва Неқадам Шоназаров ҳамкорӣ будем ва аҳлиддин низ дар он ҷо бо ҳам кор кардем. аслан шумо ба ҳайси чӣ кор мекунед дар чорабиниҳои оммавии театри кунонида ба ҳайси коргардон ва на танҳо ин чорабинӣ ва чандин чорабиниҳои дигари сатҳи умумии давлатӣ ҳам гӯем дар варзишгоҳҳои бузург мо коргардонӣ кардаем ва оянда низ мекунем. чорабинии худи роҳи оҳан ки мо ҳамкорӣ карда будем бо аҳлиддин, рости гап бисёр дизайни зебо карда шуда буд ва он фикрҳое ки дар он ҷо дар он варзишгоҳ сохта буд бо ҳам карда будем ва дар оқибат аз ӯ ҳаловат бурдем, чун як чизи дигаргуние буд дар он ҷо. ташаккур барои аҳлиддин. яъне шумо ҳам дар чорабиниҳои оммавии театри кунонидашуда ҳамчун коргардон ҳисса мегузоред, ҳам дубляж, ҳам театр ва ҳам синамо. барои як мард 40 ҳунар кам аст. ғайр аз ин корҳо боз чӣ кор мекунед? ғайр аз дубляж, синамо, театр ва чорабиниҳо ғайр аз ин чӣ кор аз дасти шумо ғайр аз ин бо тарбияи фарзандон ин аз ҳама асос аст. хайр акнун ин вазифаи аллакай як падар аст, аммо боз кадом корҳо? масалан таъмири хона ё ин ки дуредгарӣ, ягон кори дигар аз дасти шумо намеояд? меомад чӣ меомад абой кашидан, абой ҳамсор нағз мекунам ва вай рӯз як лави абой хестагӣ буд. ид буд, иди наздиктарин гузаштагӣ, иди рамазон, бале як лави абой дар
ҳамонро вақте ки кор миёнам камтар лат хӯрд гуфтам о 47 лекин ҳоло ҳам дар ёдам будааст барое ки бисёр то ҳозир ҳамун абои кашидаги аз куҷо ёд гирифтед шумо зардевори часпониро? зардевори ташаккур кам ки ёрдам метӣ мо ҳамин истилои русиро ҳеҷ гап надорад чунки абой гӯед фаҳмотар аст. ман фикр мекунам ки агар ман зардевори гӯям ҳеҷ кас намефаҳмад. хайр мо вақти донишҷӯ омадем хонаи падар ва ҳама ҳамин абойкашӣ зардеворикаширо бар души мо афтид ва ман ва бо апаи соҷида ду каса мо бале бо ҳам соҷида ҳам зардевори часпонда метавонад? ёд гирифтем аз якдигар аз хамир он вақто солҳои ҷанг буд клей набуд мисол ширеш набуд шумо худатон хонаро таъмир мекардем оҳиста дар ҳамин 5-6 соле ки бо ҳам будем то кӯчидани ман мо ҳамин корро бо ҳам якҷо бо апаи соҷида мекардем. яъне ки дар ин кор устод буд, соҷида ё шумо? не мо ҳарду якҷо кор фаъолият мебурдем, ёд мегирифтем, чизе меафтид бо рафта мекуфтем, мепурсидем, ин он мекардем, боз аз сар мешуд ки мечаспондед дуруст нест. дуруст нест ё сар мехези ҳамаш хестагӣ бо аз сар хамир оқибат ёд гирифтед. аҷаб. ва соҷида ҳам метавонад? соҷида бисёр хуб метавонад. соҷида баъз як хубӣ дорад ва бисёр нақ савдо карда метавонад. хай самарқандиде не ман ба иззати нафси самарқандӣ намерасам, лекин не чаро онҳо ба таври генетикӣ тоҷиранд? бисёр хуб метавонад. ҳамеша тиҷорат дар генетикаи онҳо аст. чӣ хел савдо мекунад апаи соҷида, бисёр нозук савдо мекунад ва аввал сар мекунад. Якум сухан меравем аз инҷо, чӣ мегӯяд, ин аз якум сухан мефаҳмад ки ин кас савдода намечаспад. дигар ҷо ва чӣ савдо мекунад? масалан чиро метавонад? савдо намекунад, яъне ки харид мекунад. вақти харид кардан аз савдокар вақти аввал суҳбат мекунад, дар арзон карда мефаҳмад ки мегирад. ин арзон мекунад ё на. аҷоиб. ин чиза дорад апаи соҷида. ва соҷида ҳамсари падари шумо аст. аммо ин ҳамсари дуввуми падари шумо аст, яъне саввум. ҳамсари шумо аз падари шумо аз ду ҳамсари дигараш ҷудо шуда буд бо сабабҳои ба худашон маълум. дар ин бора мехоҳед ки ҳарф бизанем? не акнун мо барои эҷодӣ омадем ва инҷои бисёр дуру дароз аст, қиссаи дуру дароз аст. вале барои ман ҷолиб аст ки робитаи шумо бо соҷида чӣ гуна аст? яъне соҷида бо ҳамаи меҳрубонӣ, бо ҳамаи шахсияти худ, бо ҳамаи муҳаббати худ барои шумо масалан дар мақоми як модарандар мемонад. вале бигӯед ки ин чӣ гуна модарандар аст? ин барои ман модарандар нест соҷида раҳмон, барои ман апа аст. чунки аз рӯзи аввале ки ман аз шаҳри Кӯло ба Душанбе донишҷӯ шуда омадам, аз рӯзи аввал апа гуфтам ва рӯзи аввале ки ба донишкада ҳуҷҷатҳоро бурда супоридам, бо ҳамроҳи соҷида рафта супоридем ки он вақт 1 сол ё 2 сол шуда буд, соҷида ҳамон донишкадаи санъатро тамом кардагӣ будам ва маро он кас бурданд дохил ҳуҷҷатҳоро кӯмак кардан ва дар ҳама мисол пастию баландиҳом дар ҳама бо ҳам будем. то ҳол муносибати шумо? муносибатам хуб аст, чунки он меҳрубонӣ ки он касо ба падари ман карда истоданд ва умедворам ки мекунанд, ин басанда аст ки ман ӯро эҳтиром кунам. беҳтарин. ва соҷида низ агар ман бигӯям дӯсти ман аст, иштибоҳ намекунам, зеро мо чандин сол аст ки якдигарро мешиносем, яъне ҳамкасбем дар ҷодаи рӯзноманигорӣ. ману соҷида ҳамкасбем. агар дар театр ё ин ки дар синамо бо шумо ҳамкасб бошад, дар рӯзноманигорӣ бо ман ҳамкасб аст. як зане аст ки дили покиза дорад ва воқеан ман аҳсан мегӯям ба соҷида. ва чӣ мешавад ки як қарсак бизанем барои соҷида? фикр карда ки ман занам. бигзор мо ҳам қарсаки зинда мезанем. ва як чизи дигар дар бораи кастинг ман хостам аз шумо бипурсам. кастинге ки ҳунарманди аз 40 боло дар кор буд ва шумо вақте ки худро пешниҳод кардед, он нафар куҷо медонед? ман медонам, мо қабл аз ин ҳарф зада будем. ман мехоҳам ки шунавандаҳо низ бидонанд. рости гап як рӯз бо таври онлайн аз намедонам аз Украина буд ё аз Украина буд ё аз куҷое буд, аз ҳамун тарафҳо буд, ба таври онлайни видеовизитка мегӯем, вақте суҳбат мекунӣ ки ту бо ту шиносоӣ пайдо мекунанд ва дар оянда ҳамкорӣ мекунанд ё на. ҳамин да вақте ки аз 40 боло буд ҳунарманд аз ин тарафи мо ва мо бо ман ҳамсуҳбат шуданд, ба ман нигоҳ мекунанд, як илтимос мекунанд ки қафотар равам, як акси гирам, боз ҳозир равон кунам. он 3 нафар буданд, меён мегӯянд
мебахшеду барои мо 40 сола 45 сола лозим ама 46-47 даромадем ман ҳамин хел не мо барои наме баъд истода гуфтам охир чӣ шумо мегӯяд зури зур 35 сола 35 воқеан максимум 30-35 ман гуфтам хайр чӣ хел кунем намешавад қайд то 35 не то 45 лозим худо гуфтам рӯзӣ медоштем номимони рӯзиманд мемондам ба ҳар ҳол воқеан ҳам шӯҳрат мисли як ҷавонмарди 35 сола аст ва аслан сабабашро нагуфтед ки чи аст ҳамун гуфтам ку такрорам шавад ҳамун ирси меросӣ аст сабабаш бовар кунед дигар ягон чиз надорад ман ягон сабзи зиёдӣ намехӯрам ҳамун чизе ки ҳаст варзиш мекунед варзиш ҳатман ҳамеша мекунам чӣ гуна намуди варзиши ман чун ман дар оғони кӯдакиам ки ҳамчун авлоди мо ки пушти гӯштингир омадагӣ буданд мо ҳам ба истилоҳи русӣ соответственно гӯштин зали гӯштин мерафтем кадом намуди гӯштин гӯштини тарзи озод аввал гӯштини тоҷикӣ буд чун бобокалони мо ҳалуки искандарӣ ки машҳур аст бобои искандаршоҳ ва он кас гӯем ки дар даҳони мо туф кардагӣ буданд ва мо ҳам то устоди варзиши ҷумҳурии тоҷикистон оид ба гӯштин ва умуман қадамзании шумо паҳлавонона аст ин хел бо боварӣ бо эътимод қадам мезанед инро шумо мушоҳида накардед худатон устувор қадам мезанед ва зуд суръати роҳгардии шумо баланд аст чунки тарзи гӯштини тарзи озод худаш суръаташ бениҳоят баланд аст ва дар як мижа задан бояд ба пой дароӣ ба ҳарду пой мижаи гӯем ки он гӯштингире ки бо ту бароқобат баромадааст ва ба ин мижа яъне ки суръати бисёру бисёр тезро ва инро бисёру бисёр машқ мекунем баъди чанде суҳбатро бо шӯҳраҷон идома медиҳем занг бизанед телефони мо дар ихтиёри шумо аст вайбер низ 884 вайбери мо марҳабат ширкати гелос мега мағозаи либосу пойафзоли туркиро дар шаҳри душанбе мекушояд бахшида ба кушодашавӣ аз 1 то 7 июн тахфифи 30% ба ҳама молҳо ин гуна нархҳои дастрасро аз ягон ҷой намеёбӣ агар ёфтӣ ҳам либосро тӯҳфа мекунему ҳам маблағатро бармегардонем дар мега мағозаи гелос зиёда аз 40 000 либоси мӯднок барои тамоми оила ёфт карда метавонед аз хотир набарор танҳо 7 рӯз аз 1 то 7 июн либос барои мардҳо занҳо ва кӯдакон либос дар гелос суроғаи мо рӯбарӯи садбарг собиқ мағозаи олами китобҳо телефон барои маълумот 190
мағозаи гелос як иқдом эълон кардааст. тавассути ин иқдом шумо метавонед корти саломро ба даст биёред ва либоси дилхоҳро интихоб карда ба насия бигиред. маблағи онро дар муддати 1 сол кам кам пардохт хоҳед кард. барои ҳамин мунтазир нашавед ки кайма ош мегиред ва он либосеро ки аз витрина яъне аз пушти шишаи маркет ба назар мерасад, муҷалло аст, зебо аст, ҳавас мекунед ки бихаред, мунтазир нашавед маошро. равед дарҳол бигиред, маблағашро дар давоми 1 сол пардохт мекунед. чунин шансро мағозаи гелос ба шумо медиҳад. шуҳрат, лаббай. ман чанде пеш як намоишномаи театриро, спектаклро тамошо кардам дар театри Маяковский, аниқтараш ҷое ки ҳоло шумо қарор доред, театри Маяковский қарор дорад, театри лоҳутӣ. бале, спектакли хонумро тамошо кардам бо забони русӣ. онҷо шумо як нақши хеле ҷолибе доштед, нақши авантюрист, интриган, яъне нақши як марди тавтияпардоз. мехоҳам ки дар бораи ин спектакл ҳарф бизанед ва дурнамои нақшаҳои театрӣ ҳарф бизанед ки дар пеш боз чиро интизор бишавем. ташаккури зиёд орзуҷон. спектакли ханумаро як ҳунарманди шинохта, алон саррежиссёри театрамон шуд, ӯро муборакбод мегӯям, хуршед Мустафоев, ва он кас гузошта буданд ва дар ҷашнвораи парастӯи гузаштагии он сола баромад карда будем ва шумо ки гуфтед ба наздикӣ тамошо карда будед. бале, ҳамин тақрибан як ду моҳ шуд. бале. нақши ман нақши яъне ки бигем ба истилоҳи русӣ слуга господина, хидматгор аст. дар болои бисёр кор кардам. ин хидматгора якум ки оҳанги гурҷӣ даровардан дар кор буд, каме ба таври кӯҳистонӣ, кавкоз суҳбат кардан дар кор буд ва ман яъне шеваи ҳарфзании гурҷиро кушидам, гӯш кардам, моҳи зиёд гӯш кардам ки чӣ хел оҳангашон чӣ хел аст, тарзи роҳгардиашон чӣ хел, рақсашон чӣ гуна аст ва ба чизе ноил гаштем. бисёриҳо мегӯянд ягон фраза ин спектакл дар ёдатон аст ки бо ҳамин шеваи гурҷӣ талаффузаш бикунед? бё суҳбат кардан гирем, ман дар охир бояд биёяд ки кадом ҷояшро гирем. бошад. хуш, чун мо бармегардем. бале, ва онҷо либосҳои хос доштед, либосҳои гурҷӣ ва он кулоҳе ки доштед, кулоҳи гурҷӣ, кулоҳи тоза сирф гурҷӣ буд, чун инро он кулоҳро хато накунам аз Гурҷистон дӯсти Хуршед тӯҳфа равон кардагӣ буд ва Хуршед ягона чизе ки дар ҳавоҷо вай дошт, яъне ки тоза аз Гурҷистон омада буд, ин кулоҳ буд. кори рассомӣ ва умуман пардози чеҳраи ҳунармандон бар дӯши ки буд? бисёр пардози аҷоиб буд. Пардозашон Сайёра Саид ва пардозгари бисёр хубу. як занги телефонӣ аст. шуҳрат, алло. бори дигар салом акайрӯзҷон. дуруд бар шумо. хуб, узр мепурсам ки вақти шуморо демора мегирам ва рости ҳамин саволҳо маро водор мекунад ки ба барномаи шумо тамос гирам ва аллакай Шуҳрат ду савол доштам. бифармоед. Дидам ки оё автомобил доранд, яъне ки ронанда ҳастанд? саволи дуюм чӣ? не, агар ки ҳа ё не интизорам ва баъдан дар ин мавзӯъ саволи ман давом дорад. ҳаминҷо ман метавонам гӯям ки ман автомобил надорам, лекин кам ронандагӣ карда метавонам. сарфи назар мекунем аз саволи аввал. саволи дуюмам ин буд ки ҳангоме ки шуморо ба мусоҳибат даъват мекунанд, бахусус мисли акай Орзуҷон ки як рӯзноманигори ҳирфавӣ ҳастам ва шумо дар дилатон чӣ қадар худо ҳамин савола напурсад, худо ҳамин савола, аз кадом савол шумо метарсед ки аз шумо бипурсам ва шумо намедонам дар ҷавоб гуфтани он ё ҳазар мекунед ё ки намедонам метарсед ё ки ҷавоби пурра надоред? яъне кадом савол барои шумо писанд нест? ҳамин. бале. ташаккур ба шумо, сипоси зиёд. хеле саволҳо бениҳоят зиёданд, чунки ин саволҳое ки ман намехостам ки Орзуҷон бипурсад, чун Орзу дӯсти мо аст ва бисёри чизҳоро медонад. бале, масалан Шуҳрат ду зана нест ки бипурсам ки кадом занатро бештар дӯст медорӣ. лекин дар филмҳо зиёда аст. як бор ҳисоб кардем 17 бор зангирифтагӣ. вале ба ҳар ҳол аз кадом савол хушатон намеояд? аз саволи яъне чӣ хел гӯям, яъне ки хушам намеояд не.
саволое ҳаст ки ба худи ман ба зиндагии шахсии ки ман дорад ки манам мехостам ки оммавӣ шавад. чаро масалан зиндагии шахси шумо чӣ паҳлӯҳое дорад ки онро мехоҳед яъне пинҳон як кажу мекунед? килебо дар ҳама зиндагии ҳар кас ҳаст. яъне ин зиндагии кунунии шумо оилавии шумо бо дар мо завҷаатон ҳаст ё ин ки зиндагии овони кӯдакӣ? кӯдакӣ овони кӯдакӣ ки яъне овони кӯдакии шумо душвориҳои хоси худро дошт? бале бале ҳам дошту ҳам надошт. яъне чӣ аз як ҷиҳат дошт аз як хушбахт худро ҳис мекунӣ ки дар хонаи падарбузург дар хонаи бобову бибӣ дар шаҳри Кӯлоб. яъне ин душвориҳо чӣ гуна душвориҳо буданд? биёед баъдан мефаҳмӣ ки душвориҳои психологӣ буданд ё душвориҳои молиявӣ? не мо дар оилаи мо ки интеллигенсия камбудӣ набуд. камбудии молиявӣ душвориҳои психологӣ. бале чун вақте ки баъдан мефаҳмӣ ки мисол падару модари ту мисол бобову бибият нею асланшо асту раҳмати модарам ҳамунҷо ба як шикасти сахте. мисол ин саволҳо каме ман ҳамеша маро ғамгин мекунад баргашт ба ин саволҳо. чун яъне чӣ гуна шумо фаҳмид? дар синни чанд солагӣ фаҳмидед? ман синфи ё 10 будам ё 11 будам ёдам нест. фаҳмидед ки он модаре ки шуморо тарбият кард аз модаратон нест, он падаре ки шуморо тарбият кард аз падаратон нест. ва ман он шоҳаданомаро шокӣ шудед? шоки ҳатман меша. ин шоҳаданомаро гирифта пушти ҷевон партофтам, диван пушти он партофтам, як сол кофтам. вақти паспортгирӣ шуд бобоям худо раҳматашон кунад рафт аз чизе вай нусха карда шоҳадатнома аз куҷо ёфт. як азобе кашид. ҳозир ки ман падар шудам мефаҳмам ки чӣ қадар азоб аст нусха кардани мисол. чаро шумо он шоҳадатномаро партофт? акун дар он ҷо аскаршо нею асланшо аст. барои чӣ аслан вақти ақл калон мешавад барои чӣ асланшо аст аскаршо не ҳар вақт савол аз куҷо аст ин чӣ аст ин чӣ ба ин хел. баъд ҳамин чизо камтар оҳиста оҳиста ҳамон шоҳадатнома гирифта парт аз кӯдакӣ. ҳозир мефаҳмам ки фарқ аст чӣ. вай бобо буд ин падар аст ягон ҷои мушкилаш нест. дар ҳозир гуфте ҳамун рӯзҳои нормально ҳар кас дар хонаи бибиш калон мешавад дар хонаи яъне муҳим ки дар оилаи бегона набуд. бегона нест ку ан ҳамин як занги телефони дигар аст. алло салом алайкум. алло салом алайкум ахи. дуруд бар шумо. бифармоед худро муаррифӣ кунед. ман азиз ҳастам бахшиш ки бори дигар ба шумо пайваст шудам. азиз ҷон бифармоед. ана акай самир мегем мо акай самирда бо як гуфтанӣ доштам. марҳамат. акай самир ҳамин вақте ки дайрае ки ягон баҳр рафте 6 сафар рафте моҳӣ қаслид моҳии тилогӣ буд. мегӯяд ки самир се орзуятро гавзан се хоҳиша гавзан мо иҷро мекунам. се хоҳиш чӣ бошад шумо ба мо гуфта метавонед? ташаккур ба шумо. сипоси зиёд барои савол. агар моҳии тиллоӣ ба шасти шумо биафтад чӣ дархост мекардед? се дархост. кадом дархостро мегузоштед дар пеши моҳии тиллоӣ? бад бисёрам саволи хуб додед азизҷон. ташаккури зиёд. бисёрам саволи хуб. ақаллан ҳамин як мегуфтед ҳам моҳии тиллоӣ як 10 давай мешуд. се то кам охир. се то намедонӣ кадо бошад қадар бисёр хайр биёед. ҳар он чизе ки аввалин шуда дар зеҳни шумо хуруҷ мекунад чӣ аст? дар зеҳни ман аввалин шуда хуруҷ кард ҳатто ҳамон вақти савол ин сиҳатию саломатист. ҳамин саломатӣ аз ҳама чизи гӯем муҳим аст. муҳим ҳамин аст. тинҷои амонии ватанат. ҳамин тинҷ будан амон будан ҳамин худаш як хушбахтӣ аст. дуюм савол. дуюм хоҳиш. Якум саломатии худ, фарзандон, наздикон, дӯстон. хуб, дуюм хоҳиш тинҷию амонии давлату ватан ва пешрафти ватани худат ки ту аз ин хоҳишҳои шумо ками хоҳишҳои сиёсиянд? на ман бисёр мехоҳам. ман бисёр тоҷикам. чунки ман имконияти зиёд ба Русия ва ба дигар давлат дорам ва доштам ва намеравам. барои чӣ намеравам? ҳайронам. чӣ қадар ман дӯст медорам ин ҷай охир. хоҳиш сеюм чӣ? хоҳиш сеюм мехоҳам ки тоҷики ман ина мисол чанд кас ҳозир дар хориҷа аст? мисол муҳоҷир. ин хоҳишҳои шумо як навъ хоҳишҳои умумиянд? бале охир. ман мехоҳам ки ҳамин хоҳишҳои инфиродӣ надоред? на ман мехоҳам ки ҳамин масалан кортеҷ яхта? не ман ин аз ин чизо агар ман аз дум ба ин чиз мерафтам ман ба ким куҷоҳо расида будам. ва як саволи дигар. хулоса фаҳмидам хоҳишҳои шумо хоҳишҳои умумӣ аст. ҳамаш саломатӣ, ободӣ, зебоӣ ва тинҷиву осоиштагӣ. хеле хуб. ин аз патриот будани шумо шаҳодат медиҳад? мумкин ман каме медонед ман ягон чизи сиёсӣ ман ҳамин хел оддӣ ҳастам. ман барои
ман тоҷик буданам барои ман ҳамин азизтаре, ман ҳеҷ дигар надорам. аҳсан. Як чиз дигар, шумо гуфтед ки Аскаршо ва Асланшо, Бале. яъне ин номҳо аслан шабеҳи номҳои мардуми Наҷиби Бадахшонист. Хош. онҳо ҳам ин гуна Манам номҳо доранд. Шӯратшо ҳастам. Шӯратшо, Асланшо, Аскаршо, Бале. яъне ба кулуб чӣ дахл дорад? бале, бале, ҳаминро пурсидани будам. ё ба бибини Зорамоҳ, бале, ки шавҳарашон Зуҳуршост. Зуҳуршо. Бале. Нест ягон робита бо Искандаршо ҳале ки Искандарӣ. Не, ҳаст. Чӣ хел нест? чӣ гуна Яъне робита? гӯям робитаи ман ки бобои мо дар мисол бобои ман бобои хурдист. Аҳа. Яъне мо ҳамаи бобоямона бобо мегӯем. Бобо яъне ки чӣ? Бобои ман Аскаршост, бародари ӯ Зуҳуршо, Искандаршо, Султоншо, Ҷаваршо, ино бародаранд. Ва ҳама ино барои мо ҳам бобо. Бадахшонианд? Ино аз Дарвоз. Аз Дарвоз. Аз О. Дарвоз бас кӯч мегиранд ба Шӯробод, яъне ба бале. Догистон, ватани чунки Давламатхон. аз Дарвоз ин тарафи поён Шӯробод аст аллакай. бисёр қариб ки ҳаст, инҷо омаданд дар 6 солагӣ бобом. бисёр хуб. баъди чанди суҳбатро бо Шӯҳратҷон идома медиҳем, бо мо бимонед.
برنامه رو ادامه میدیم دوستان عزیز. شهرت رحمت‌اللهیف هنرمندی بسیار هم نامدار و مشهور مهمانی ما است. شهرت اینجا زنگ‌های تلفنی بنوید زیادن. عذر. الو گوش میکنم شما رو، در نشر مستقیم هستید. الو بله گوش میکنم شما رو خواهرم، خوش آمدید. الو سلام علیکم. و علیکم بر سلام. حرف بزنید، شما در نشر مستقیم هستید. متاسفم خواهرم. یک بار دیگر زنگ بزنید، منتظر زنگ‌های تلفنی شما هستم. باز یک زنگ دیگر. این تلفن در الو. سلام عبیدالله، درود بر شما. من شهرت خیرت شهرت جوزه که من شهرت گفتم من پاسل رفتم پام شکست نتونستم امسال هم یعنی زیرمو تبریک کنم ششم نوامبر 2020 من اون فرشته ایالوگا اکی جواهر شو ظهور شو من وی افکبری بله اکی اسلام شو اسکندر شو اینو تیلو اما وی جهانگیر شو حیف شد، انور شو حیف شد. بله سلطنی شو داروی من تلفن نمیدم. پس 2019 رفتم ششم نوامبر تبریک کردم. اسره اسبیاقی گفتم من اونجوری میگن اسره اسم بیا شام. اسره و اسم بیا. بعد میگم باید نامش نگم میگم اسره اسم بیا. بعد همونجوری بعد من همین سجده ندونستم سجده ها. این سجده بعد در رادیو گوش کردم که این سجده اوهالیک سمرقند داره. بله از اوهالیک، محله اوهالیک رو میدونم، دهه اوهالیک. چند کیلومتر از سمرقند دورتر است؟ نه گوشی سمرقند بالا همین تکی کوبا همین من اوهالیک نیست دوستای من در اونجا. من سال 94 95 از اونجا کار کردم فیلم با اونجا اسدالله دوستم در اونجا خواهش نهار بود سرود بخوام پیش آمده میشیش همین اونجا آدمای بزرگ. من ندونستم که این سجده اوهالیک بود و من دستی من کار کردم سایرین زارکو خیلی نیستم که دیرکتر ساخت بودم. من جانشین دیرکتری فابریکی پنسه بودم، فابریکی هم برپروری. من بردن اونجا ایدی نوروز همونجا باید برام کرد. اوبیچه بود که بله بله پویز اشلا همین اوبیچه برام اوش سامنارکه کردیم. همین پوی اوبیچه در پیش پوی من هم در سون نون برام کرد. یعنی حیات همین خیلی اوبیده که از دنیا گذشته. بعد همین اگه پیشنهاد که سجده که من گفتم من اوهالیک با آرد گرفتم یا کودکام گوشتم دادن 40 گرانیسی سمرقند دو بولا کرده نمیمون آردا یک بالا کرده گرزوندم. من نیست سمرقند نمیدونم. تشکر عبیدالله. سجده گفت که من اوهالیک سفر کار کردم. گفت چی؟ من میگه عبدالرسول 20 سال دوستی عزیز من 20 سال نوباشی زیرین شخصی ملیتی. سپاس عبیدالله، سپاس میگیم بر شما. این اکو زنهای مقدس انگیز زرما خواری. بله نیزارم ظریف بابا. زنی اویلی مسعود مشکار، این زنی توش محمد مرگا بودن تیلو، این زنی ترسوزاده، این چی بدونه؟ اوشی دمیر دوست محمد اینجا این چی بدونه؟ فوزی سالیف بعد با اونجا پول من میشناسم. بله عبادت رحیم و این خیلی عبادت رحیم و میدونم. بله خودی سیاسی بعض اویلی اکی خاندیل گلجهان بابا صدیقова لولا اسماعیلова گلجهان بابا صدیقова اکی خاندیل من سرخون کردی. عبیدالله تشکر میگویم با شما. سپاس زیاد. حتما میرسونیم. حتما تشکر. تشکر سپاس عبیدالله و سلامی عبیدالله رو با نینا ظریفovna برسونید. زیرا نیزارم ظریفova رو نینا ظریفovna میگفتند، همه میشناختند و اومد نینا ظریفovna میشد، هم صف میکشیدند و آمادگی میدیدند تا این زن باریز و برجسته رو پیشواز بگیرند. حالا هم چنین است، حالا هم جذبه دارد و تمنا میکنیم که عمری این بانوی بسیار هم خدمت کرده دراز باشد، خادم سیاسی افتخار و این رمز تاجیکستان است. نینا ظریفovna یک رمز، یک سیمبل، اگر به زبان روسی بگویم سیمبل تاجیکستان است، رمز تاجیکستان. شهرت میخوام که درباره من
бачагиҳои шумо ҳарф бизанем, чун шумо пешаи актёриро ихтиёр кардед. Дар бачагиҳоятон оё шумо худро масалан шабеҳи қаҳрамонҳои филмҳо тасаввур мекардед? албатта мекардем. филмҳое ки тамошо мекардед? он филмҳое ки мо тамошо мекардем, филмҳои он давра филмҳои ҳиндӣ буданд. Бале. дар кинотолорҳои кинотолори Камсамол дар шаҳри Кӯлоб, кинотолори Гулистон. баъд агар ки дарёб намекардем Спутник, дарёб намекардем ба Зиракӣ мерафтем, қишлоқи Зиракӣ, ё ки ба Пӯшёни Поён мерафтем ки дар он ҷо дарёб кардаем филмҳоро тамошо кунем. яке мешудем Амитабх Баччан, дигаре мешудем Виру, Бедаст, Мести Закон. дар болои вай мебаромадем, чӣ ном дорад, дарахт дар совхоз. аз болои дарахт тамошо мекардем. як бор ёдам аст, дар намедонам дар куҷо буд, дар Пӯшиён буд ба фикрам. дар болои дарахт будам, дарахти тут. шаб филм мондан тамошо кардем. филми чӣ филми буд? ҳиндӣ буд. ҳамун шохчаи дами раи ҳамун монитора гирифта, яъне ки дида намешуд аз шам. ман вазнам он қадар зиёд набудам, маймун бари чолок будам. ҳамхел рафтам қарибтар ҳамун дарахтам шикаст, ҳам шохша шикаст, ҳам болои 3-4 одами дигар рафт дидам, як ду чапалоқи дигарам хӯрдам. бидишк об мепарид. аз байн муддате гузашт, ҳамун филмам бо дубляжам кардем. гуфтам ин рӯзоя бин. кадом филм? филми Мести Закон, қасос ва қонун. дар он филм Амитабх Баччан ва Дharmendra бозӣ мекарданд. бале мо ҳамино садо кардагӣ будем бо устод Абдулмумин Шарифӣ ва Фирӯза Раҳмонова, Мавлумбиби Наҷмиддинова. 4 каса як филми калонро онҷо персонажҳо хеле зиёданд. чӣ хел 4 кас аз уҳдаи ҳама ин? ҳар овоза кардем. ду овозои мардона ма ва Акай Абдулмумин, овозаи занонаро бошад. яъне овозатонро шумо метавонед ҳар хел бикунед. абе намешавад охир. хеле ҷолиб аст барои ман. биёед месанҷем, масалан як ҷумлаеро бо чанд овоз шумо талаффуз бикунед? мекушем. хайр, масалан салом алейкум шунавандаҳои радиои Азия Плюс, мо дар барномаи Дурбин ҳастем. салом алейкум шунавандагони Азия Плюс, мо дар барномаи Дурбин ҳастем. ин овози худи Шӯҳрат. салом алейкум бинандагон шунавандагони Азия Плюс, мо дар барномаи Дурбин ҳастем. ай бо мешавад. салом алейкум шунавандагони Азия Плюс, мо дар барномаи Дурбин ҳастем. аҷаб. сеюмаш буда. бо чорум ҳам дорад. намедонам ку мебинем як. салом алейкум шунавандагони Азия Плюс, шумо дар барномаи Дурбин ҳастед. аҷаб. ин кавкубиё ба хотири Шӯҳрат. офарин, ана инро мегӯянд ҳунари актёрӣ. ба кайф кардам, воқеан аҷоиб. инҷо тавассути Вайбер чанд савол омадааст. ман аслан аз Вайбер фаромӯш кардам. 84107 рақами Вайбери мо аст ва инҷо навиштанд салом алейкум, меҳмонро хушомадед мегӯем. ва боз инҷо як нафар дигар аз шунавандаҳои мо навиштааст ки бештар синаморо меписанданд ё ин ки театрро? бисёр саволи хуб аст. театр бе синамо, синамо бе театр ман тасаввурам карда наметавонам, чунки ҳар ду ин барои ман бисёр азиз аст ва дар дипломе ки ман дорам навишта шудааст ки ҳунарманди театр ва синамо. биёед ман масалан ҳамчун роҳбари бераҳми театр дар пеши шумо интихоб мегузорам. Шӯҳрат ё театр ё синамо? дар воқеъ агар ҳамин хел интихоб шавад бисёр мушкил мешавад. хайрият ки роҳбарҳо бераҳм нестанд. локин як чизро мегӯям ки як фалсафае ҳаст, яъне ки ҳунарманд бояд дар театр кор кунад, бояд дар театр худро сайқал диҳад, бояд хоки театра бибусад. барои чи? ин театр як варзишгаре ҳаст ки ҳамеша машқ мекунад, ҳамеша дар варзиш аст, яъне ки дар ҳамон золҳое ки ӯ машқ мекунад, пагоҳ ба як чемпионате, ба як мусобиқаи бузург. бахшиш бо занги телефон аст. алло, гӯш мекунам. бале ҷонам. ассалому алейкум. ва алейкум барсалом. худро муаррифӣ кунед ва ҳарф бизанед. бале ман саломи худамро ба меҳмони шумо мерасонам. мухлиси ҳамешагии шумо Наргиз Боно ҳастам аз шаҳри Бухта. гӯш мекунам. саволе дошта бошед пешкаш кунед ба Шӯҳратҷон. бале ман ба меҳмони шумо ду савол дорам. саволи аввал ҳамин аст ки барои мо мухлисон ки айни ҳол айн абед аст ва мехоҳем ки як латифа гуфта бошад. саволи дуюм, кадом хислати зан ба шумо писанд нест бародари азиз?
ташаккур мегӯем ба шумо. хуб латифа, агар дар зеҳни шумо чизе бошад марҳамат бифармоед, вагар на мегузорем ба саволи дуюм. мегузарем ба саволи дуюм. саволи дуюм як бор дигар кадом хислати зан ба шумо писанд аст ва кадом хислатро дар занҳо меписандед? Яъне хислатҳои хуби зан ин он чизе ки дар даруни хона ҳаст, онро ба берун набаровардан, яъне сири оиладориро нигоҳ доштан ин беҳтарин хислати зан мебошад. Боз яъне ва хислати дигаре вақте дар шӯхиҳо якай аловуддин ҳаст ку, вақте мегӯяд ки ана ин пудинаро бихар, яъне сабурӣ пуртоқатӣ. гарчанде мо ин хислатро бисёру бисёр мепиндорам. акнун аз хислатҳое ки шумо намеписандед дар зан кадомҳоянд? он чизеро ки агар сабур набошад намеписандам. боз оне ки бисёр бо овози баланд ҳарф мезананд. яъне занҳое ки дар хонаам аз ҳамсоя, мисол агар раки ҳамихел бошад мешунавӣ ва ҳамаон дарду даруни он хонаро мешунавӣ, инро ҳам намеписандам. бисёр хуб. баъди чанде бо суҳбатро идома медиҳем. дӯстони азиз, бо радио Азия Плюс бимонед. ширкати гелос мега мағозаи либосу пойафзоли туркиро дар шаҳри душанбе мекушояд. бахшида ба кушодашавӣ аз 1 то 7 июн тахфифи 30% ба ҳама молҳо. ин гуна нархҳои дастрасро аз ягон ҷой намеёбӣ. агар ёфтӣ, ҳам либосро тӯҳфа мекунему, ҳам маблағатро бармегардонем. дар мега мағозаи гелос зиёда аз 40 000 либоси мӯднок барои тамоми оила ёфт карда метавонед. аз хотир набарор, танҳо 7 рӯз аз 1 то 7 июн либос барои мардҳо, занҳо ва кӯдакон. либос дар гелос.
алло гӯш мекунем шуморо. همون سروجی که من درخواست کردم آن را جستجو کرده البته جستجو میکنم و خواهش شما رو اگر پیدا کنم اجرا میکنم در دوام برنامه. شهرت میخوام درباره اصلا کارهای سینمایی حرف بزنیم که حالا چگونه قرارداد و عهدنامه ها بسته اید با سینماآفران داخل و خارج کشور، چون من میدونم که در بسیاری از لایحه های سینمایی فدراسیون روسیه نیز شما شرکت میکنید. ташаккури зиёд. рости гап ин он як нозукӣ дорад ки дар куҷое ки ман агар гуфта бошам ки дар инҷо унҷо тайёрӣ дида истодам ва ният аст ва қарор карда истодем, ҳамон кор намешавад. биёед ҳамина нагӯем, ҳамон шаваду баъд дар борашон гӯем ки чӣ хел гузашт. хайр биёед дар бораи он чизҳое ки шуданду гузаштанд гузаштанд. бошад. ман дар филми «Золотой запас» зиёда аз 43 рӯз дар Қрим будам. агар ҳамин 5 сола 6 сола кори охира гирем. захираи тиллоӣ «Золотой запас». захираи тиллоӣ ки зиёда аз 23-24 серия. чӣ нақш доштест унҷо? яке аз нақшҳои бисёр одами баҷаҳл, як афғони покистони буд, намедонам куҷо буд. яъне нақши террорист? бале, ҳамин гуна буд ва бисёр мушкилам буд. лекин дар баробари дигар ҳунармандон фикр мекунам ҳунармандони тоҷик ҳам бад набуданд. гурӯҳи калони ҳунармандон буд. гурӯҳи мо пайкар ёрова буд, Асланшор Раҳматуллоев буд, Фаридуншор Раҳматуллоев буд, аз Москав омада буданд. ва алон худи Фаридунам як ҳафтае мешавад ки меҳмони душанбе аст, то моҳи сентябр истироҳат омадааст. Фаридун фарзанди ҷаҳонгиршо, яъне ки набераи биби Буринисо Бердиева Ҷаваршо Раҳматуллоев, рӯзноманигори бисёр варзидаи тоҷик Буринисо Бердиева, набераи Омонкасо моқати амак писар мешавад. хуш унҷа бисёр ака Исфандиёр буданд, Ғуломов буданд, худо раҳматашон кунад, Саври Сабзалиева, апаи Сором хато накунам буданд, Сабзалиева, боз ки буд, бисёр буданд, бисёр. ҳамаи актёрҳо аслан ҳангоми мусоҳибаҳои эксклюзивии худ ё ин ки изҳороти бисёр ҳам самимии худ мегӯянд ки то пирӣ расидам вале нақше ки мехостам бозӣ накардам. ҳамин хел аст. бале, намедонам аз чӣ аст ин ва барои чӣ ин хел аст. худи зиндагӣ ҳамин хел аст. яъне шумо ҳам нақше ки мехоҳед то ҳанӯз бозӣ накардед. ман намедонам ман чӣ мехоҳам, аввал ин сар мекунам. чаро чӣ хел намедонед? вақте мегӯянд ки бисёри ҳунармандон мехоҳанд ки Гамлетро бозӣ кунанд, яъне ки ин эталон аст ва Гамлетро бозӣ кардан як ифтихор аст. барои ман Гамлет ифтихор нест. шумо чӣ гуна нақшҳоро мехоҳед? ман намедонам, ман ҳамеша мехоҳам ки як вақте ки дар ман мебинад шахси комедӣ, яъне ки ҳунарманди чӣ гӯям, комедиант, да, аз ин ҷиҳат. лекин дили ман бисёртар фоҷиа мехоҳад. бале, ман мехостам ки худро дар фоҷиа бисанҷам, гарчанде ки марги бегуноҳ ҳам буд, бисёр фоҷиаи сахте ҳам буд ва он нақшро ҳам бозидем. намедонам аз рӯи гуфтаҳои дӯстону бародарон бад ҳам набуд, лекин ман фоҷиаро каме ҷуртар донам дар бадани худ. ба шумо наздиктар аст, бисёр наздиктар аст. акнун дар бораи умуман синамои ҷаҳонӣ ҳарф мезанем. масалан ҳаст Болливуд, ҳаст Голливуд, ҳаст масалан студияҳои Аврупо ва Русия. шумо бештар кадом филмҳоро дар лаҳзаҳои тафреҳ тамошо мекунед? дар хона рӯ меоред ба Голливуд ё ин ки ба синамоҳои аврупоӣ чӣ гуна? рости гап, мо дар канали Истиқлол гуфтани ҳамин хел кабини телевидение ҳаст, он чизе ки ба мо пешниҳод кунад. дар он ҷо ҳаст ҳам Болливуд, ҳам филмҳои аврупоӣ, ҳам филмҳои... чӣ гуна филмҳоро дӯст медоред? Экшн, ин гуна филмҳоро ё ин ки филмҳои бисёртар дӯст дорам филмҳои осмонӣ, яъне ки кайҳон, космический бисёртар, он чизе ки бо кайҳон робита дорад, ба дидан боварӣ намеояд. фантастика. ва он чизе ки боз аҷиби он аст ки ман ҳам фантастика, яъне ки ин бисёр пешрафта, боз бисёртар дӯст ва бисёр хоҳиш дорам, дар дилам ҳамеша орзу дорам ки чизҳои таърихӣ ки ҳастанд, на танҳо тоҷикӣ, агар бо филми таърихӣ мегирифтем ва бозӣ мекардам дар он ҷо, беҳтарин як орзуе мебуд ки иҷро мешуд. лекин намедонам, мешуда киси як рӯз не як рӯз. ва фикр мекунам ки ҳоло барои муаррифӣ кардан имкониятҳо хеле васеъ аст. аз захираҳои интернетӣ истифода бубаред, аз платформаҳои интернетӣ истифода бубаред ва ҳунари худро пешкаш кунед ба синамосозони ҷаҳонӣ, чунки чеҳраи шумо хеле чеҳраи барои синамо мувофиқ аст. ин чеҳра ташаккур. ва
як чиз дигар бисёриҳо мегӯянд ки мо ҳунари шӯҳратро дӯст медорем мо дӯстдори ҳунари шӯҳрат ҳастем мо мухлиси ҳунарнамоии шӯҳрат ҳастем вале шӯҳрат мухлиси кӣ аст аз оне ки шумо гуфтед вақте ки ҳамин хел саволҳо мешавад ки ман мухлис ҳастам биёд акс мегирем ман бисёр ноҳинҷор мешавам яъне ки сурх мешавам маризи ситорагиро дар худ надоред ҳамин симптоми ситорагӣ маризи ситорагӣ як аврупоӣ ёдам нест мегӯяд вақте худро ситора ҳис мекунӣ каме агар гардиам яке ҳис карди ки ту ситорагӣ дорид рав чӣ мегӯянд иди посуду мой он так делает озир даже вай мекунам аниқтараш ва як чиз дигар шӯҳрат ман ҳеҷ вақт дар шумо ҳамин ғурури ситорагиву ҳамин намедонам дағдағаи ноҷоро ҳеҷ вақт надидаам яъне шумо ба машҳур будани худ як назари оддӣ доред ман фикр мекунам ҳамин қадар мегӯям машҳур будан мегӯям ҳамин машҳур буданаш чӣ хел бошад худо мегӯям чӣ хел кунам як кас бисёр худ ман вақте акс мегиранд мисол ин бисёр мешавад бисёр худа вай мис мекунам чӣ хел гӯям сурх мешавам чӣ бошад аз чӣ бошад барои чӣ яъне ки аҷиб ки дар касби кори ман барфиҳо дӯст медоранд хеле ифтихор бисёриҳо лекин гап дастори он ки орзуҷон дӯст медорам бале лекин ман бисёр шарм мекунам ва шояд ҳамин аст контрасти оне ки ман ҳунарманд шудам чунки ҳунарманд бояд шарм накунад ва вақте ки ман ба саҳна мебароям шарм мекунам ва ин чиз аз чанд ҷиҳат хуб аст яъне ки ту ҳамеша худро чӣ хел шумо вақте ки ба саҳна мебаред шарм мекунед ман шарм мекунам аммо дар нақшҳоятон ин ҳувайдон нест ман дарунан шарм мекунам бале ман бисёр шарм мекунам ман вақте ки чӣ хел гӯям бисёр ҳаяҷонзода мешавам пеш аз баромадан бисёр дилам метабад бисёр то ҳозир зиёда 25 сол дар саҳна ҳастам лекин то ҳозир худро ҷамъгир кардан худро контрол мекунед сипас масалан синамо як чизе аст ки метавонед дубли дуюмро бигиред ё маротибаи дуюм саҳнаро биёфаред нақш бибозед аммо дар театр намешавад ин корро дар он ҷо ҳамун якум нафасе ки мебарои ҳамун гӯем ки ба истилоҳи русӣ волнение гум карданаш як баъди спектакл хаста мешавед бисёр хаста мешавам барои ки ман бисёр худро мепартоям ҳамун як соат якним соат ҳамун дарди дилама мегӯям дар худо озод мекунам ҷои ханда аст механдам мегирям сидқона мегирям доду фиғонам мекунам сидқона мекунам вақте ки энержиро аз худ мекунед харҷ мекунам бисёр харҷ мекунам анамин аст сабаби оне ки ва як чиз дигар ҳунарманди писандидаатонро нагуфтед ҳунарманди писандидаи ман рости гап бисёр ҳастанду бисёр дӯст дорам ба ҳунари агар аз хориҷ гирем алпачина роберт дениро ҳунармандое ҳаста ки ҳамеша вақте ки ҳатто гузашта қаҳванӯшида аз хона рафта истода бошам яке аксашон бошад ё дар бораашон бошад ё филми онҳо бошад як ногаҳон меистам гарчанде саросимаам бошам якон 5 дақиқа дигар як нигоҳ мекунам чизе меомӯзам ва аз пай кори худ меравам аз хонумҳо чӣ аз хонумҳои тоҷики мо беҳтар ҳунармандони мо бисёр ҳунармандони мо бисёр хуб ҳастанд апай соро сабзали апай тоҷинисо саидова мавлон биби фирӯза раҳмонова мунира дадаева мо пайкар зулфия содиқова ҳар кадоми инҳоро вақте ки апай дилбар умарова бисёр ҳастанд бисёр ҳунармандони хуб дилбар беҳамтост ва гулсара бисёр ҳастанд бениҳоят зиёд ҳастанд касеро номар накардам бахшиш мепурсам лекин ҳунармандони тоҷик чӣ зан чӣ мард бисёр ҳирфаӣ ҳастанд дар касбияти худ бисёр хуб ҳастанд ва метавонанд шӯҳрат 80 сола ё ин ки намедонам пир шавед нақш меофаред агар қуввати ҳофизаам бошад худованд инро агар ба ман қуввата тияду қуввати ҳофизаам дошта бошам ҳатман меофарам чун касби ман аст ва касби мо синни сол надорад касби мо синни сол надорад яъне мӯи сафедам бозӣ кардан дар кор бозӣ ама нақш ҳамин бозӣ мегӯем бисёри вақт ҳамин он қадар дӯст надорам яъне ки нақш офаридан зиндагӣ кардан як савол пешкаш мекунам ва шояд ин савол ҷамъбаст бикунад барномаи имрӯзаи моро дар зиндагӣ ҳам бозӣ мекунед гоҳ-гоҳ бале дар кадом ҳолат
бисёр ҳолатҳо мешавад. Масалан? Яъне ки масалан шахсияте рӯбарӯ меғалтад ки о дӯсти азизам мо медонӣ ин хел ва бо ӯ маҷбур мешавад ки бозӣ кунӣ ки дили ӯро наранҷонӣ, чун ҳамин хел бозӣ мекунӣ ки гӯё шинохтӣ. Фикр мекунам дар ту орзу ҳаминам ҳаст, чун дар тӯйхонаҳо ми дар ягон ҷои ҷамъиятӣ вақте ки бо ту бо ситхона салом мекунанд ва медонӣ ки дар куҷои вохӯрдагӣ ҳаст. аммо намедонӣ ки аммо намедонӣ ки аст, лекин сирро ки бой намедиҳӣ ин худ бозист. дар хона чӣ бо хонуматон бо хонуману бозӣ мекунед? бозӣ яъне чӣ хел фаҳм? яъне нақш меофаред дар ягон ҳолат? ҳар ҳолатҳое мешавад ки беин намешавад, зиндагӣ худ бозист. дар хона ҳам бозӣ мекунӣ албатта. дуруст, воқеан шумо дуруст қайд кардед. мо маҷбурем гоҳо табассум кунем, ин ҳам бозист. Лекин маҷбурем аз қари гиря бихандем, ин ҳам ин бозист. ҳам бозист. лекин маҷбурем ки он чизое ки ҳамеша дили туро гарм мекунад, онро ҳам хондан. бисёр чизе ҳаст ки ман чанд бор хондам ва мехостам 4 мисраашро дар охири барнома бигӯям. дар ин бозии нанговар касе ки бохт ман будам. ба сӯи нокуҷо умре касе ки тохт ман будам. ташаккур ба шумо орзуҷон. сипос шураҷон, ман бисёр миннатдорам ки шумо имрӯз таклифи моро пазируфтед ба барномаи дурбини Азия плюс ин омадед. 4 мисра шеъре ки ман хондам аз орзуи исоев буд. ташаккур мегӯям. шураҷон, офарин бар шумо. ташаккур. ин буд суҳбати мо бо Шуҳрат Раҳматуллоев, ҳунарманди бориз, барҷаста ва писандидаи мо. шумо фикр мекунам ки тӯли ин 2 соат шумо ҳам баробари мо баҳра бардоштед, кайф кардед. хайр, худоҳофизӣ мекунем. Худо ҳофиз. Хит на Азия Плюс представлен технокомпанией